ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом-Тиҷей. айни замон дар 112 микрорайон қарор дорем. дар инҷо масҷиди Мехкалон ва аз ин тараф бошад Испечак, дар инҷо бошад мағозаи Релакс ва аз ин тараф рост меравем тарафи 82 микрорайон Эстакида. хонаи фурӯши имрӯз аммо дар мана ҳамин бинои новостройка ҷойгир аст. бисёр гап мезанем, рафт. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи бинои истиқоматӣ аз 15 ошона иборат аст. хонаи фурӯшимон дар 14 ошона ҷойгир аст дӯстони азиз. дар таги бино боғчаи кӯдакона. хуби ин бино дар он мебошад ки на аз бараш, на аз қафош, на аз пеш ягон хел бинои баланд ошонаи дигар нест дӯстони азиз. як худаш мебошад дӯстони азиз. дута подъезд дорад ва аз ин тараф ҳам поён мефурем. дар онҷо мактабҳо ва боғчаҳои кӯдакона зиёд мебошад дӯстони азиз. марҳамат, ворид мешавем. дар бино дута лифт аст дӯстони азиз. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ ду хонага се хонага кардагианд бо масоҳати 61 метри квадратӣ дар 14 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 15 ошона иборат аст. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар инҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра ва ошхона, ҳаммом ва ҳоҷатхона. дар инҷо бошад даромадгоҳ ва роҳрав. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ. дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона мебошад дӯстони азиз. хотир расо мекунем ки хона бо ҳамаи чизу чораш фурӯхта мешавад. аз беғарзи мошини ҷумашӯӣ, яхдон ва телевизор. дигар ҳама чизош меистад. қолино, пардао, кондитсионер, дигар чизҳо меистад. худи хонаам таъмири хуб дорад дӯстони азиз. ва боз як хубии дигари ин хона дар он мебошад ки тирезаҳояш раи калонро нигоҳ мекунад. хона дар минтақаи бениҳоят хуб қарор аст. 112 микрорайон, дар назди бино супермаркети Релакс, масҷиди Мехкалон, якчандта мактабҳову боғчаҳои кӯдакона, мағозаҳо ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор ҳастанд дӯстони азиз. инҷо сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад. дар бино отопление ба системаи гармдиҳии бино пайваст аст. отопление ҳаст, батареяи часпондагӣ. сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад. ва ин ошхона дӯстони азиз. ва марҳамат, манзарае ки дида мешавад дӯстони азиз. масҷиди Мехкалон, супермаркети Релакс. минтақаи бениҳоят хуб аст дӯстони азиз. ман ҳамин яхдонро, қатъи ин телевизор ва ман ҳамин мошини ҷумашӯӣ мебарам. дигар ҳама чизош меистад. инҷо бошад ҳаммом. ҳоҷатхона. марҳамат дӯстони азиз, варианти хуб аст, чунки дар минтақаи бениҳоят хуб қарор аст дӯстони азиз. хубиҳои ин хона дар он мебошад ки якумаш таъмираш хуб аст. дуюмаш минтақаи хуб дар ҷойгир аст дӯстони азиз. назди раҳи калон, 112 микрорайон, бениҳоят инфраструктура, яъне зерсохти беҳтарин дорад дӯстони азиз. марҳамат, худи биноам бинои хуб аст, новостройка. марҳамат. нархи хона бошад 588 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки саршавияшон 91823 мебошад. ватсап доранд. аз номи канали Дом-Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 927 145515 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигҳбон.